Чандин барандагони бозии гринкорт ё корти сабз аз Тоҷикистон дар соли 2022 барои кору иқомат дар Амрико нигарон ҳастанд, ки аз ҳаққи сафар ба кишвари орзуҳояшон мемонанд. Онҳо бо ирсоли чандин видеову муроҷиатҳо ба Радиои Озодӣ гуфтанд, ки ҳарчанд барои ширкат дар суҳбат бо намояндагони сафорат дархост фиристодаанд, вале даъват намегарданд. Тӯли як сол мешавад, ки интервюи худро мунтазир ҳастам. Моя очередь стала актуальной с февраля месяца. Навбати ман барои ширкат дар суҳбати намояндагони сафорат аз моҳи феврал фаъол аст. Ман на фақат барои он ки танҳо номи ман дар рӯйхати бурдкардагон ҳасту ба ин кишвар сафар кунам, балки мехоҳам орзуи чандинсолаамро амалӣ намоям ва ба ин кишвари орзуҳоям ба тариқи расмӣ равам. Нафароне ки то имсол дар озмуни мазкур ширкат мекарданд, ҳама ҳуҷҷатгузориҳояшонро барои сафар ва кору иқомати расмӣ дар сафоратхонаи амрикоии Қазоқистон пурра месозанд. Суҳбати инфиродии намояндагони сафорат қисме аз он дониста мешавад, вале ширкаткунандагон ҳадс мезананд, ки ба сабаби зиёд будани довталабон аз Қазоқистону Тоҷикистон навбат ба онҳо намерасад. Have reached out to the consulate about appointment scheduling. Мо муроҷиату дархости шуморо мебинему мешунавем ва ман бовар мекунонам, ки консулгарии Амрико дар Алмато бо тамоми қуввааш кор мекунад, то ки зудтар вақти суҳбатро бо бурдкунандагони корти сабз дар соли 2022 муайян намоем ва дархостҳои шуморо баррасӣ кунем. Мақсади мо то санаи 30 сентябр ҳар чӣ зиёдтар гузаронидани суҳбат бо муроҷиаткунандагон аст. Дар ҳамин ҳол, барандагони корти сабз аз Тоҷикистон даъват ба суҳбати инфиродиро бо намояндагони дипломатии Амрико дар Душанбе қадами наздиктаре барои амалӣ кардани орзуҳояшон медонанд. Вале масъулони сафорат дар як суҳбати катбӣ ба Радиои Озодӣ гуфтанд, ки бори аввал довталабони кору иқомат дар ин кишварро тариқи барномаи мазкур дар шаҳри Душанбе аз моҳи октябр шурӯъ мекунанд ва ҳоло барои қабули дархостҳо аз барандагони соли 2023 омодагӣ доранд.